Бонки миллии Тоҷикистон дар садади таъсиси як маркази интиқоли пул аст ки минбаъд ирсоли маблағҳо аз хориҷа тавассути он сурат хоҳад гирифт. Таъсиси чунин низом фароҳам кардани интиқоли зуд, бехатар ва собити пул дар шакли ғайринақдӣ гуфта мешавад. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо аст то ба суолҳо посух бидиҳад. Абдулло, салом. Оё маълум аст ки дар сурати фаъол шудани ин низом дар системаи интиқоли пул чӣ тағйирот ба миён хоҳад омад? салом шаҳло. Бонки миллии дар як посухи катбӣ ба радиои Озодӣ гуфт ин марказ дар ҳоли бунёд шудан аст. бинобар талаботи нав ширкатҳои интиқоли пул барои ҳаққи фаъолият дар Тоҷикистон бояд узви системаи миллии интиқоли пул шаванд, баъдан дар Бонки миллии ҳисоб боз кунанд ва дар он ҷо маблағ бигзоранд ва танҳо дар ҳамин сурат ҳақ доранд масалан $200 ва ё 5000 рубли муҳоҷири тоҷикро ба наздиконаш аз Русия ба Тоҷикистон интиқол бидиҳанд. танҳо дар сурати вуҷуд доштани маблағи ширкати пулфирист дар ҳисобаш дар Тоҷикистон пули муштарӣ ба наздиконаш дода мешавад. Хуб Абдулло, фарз кардем ин марказ ба кор даромад. Оё комиссия ва ё фоизи ирсоли пул ба Тоҷикистон арзон ва ё ин ки баръакс гарон мешавад? коршиносон ва мутахассисоне ки ин соҳаро аз наздик медонанд мегӯянд ин иқдоми Бонки миллии ногузир боиси гарон шудани нархи хадамоти интиқоли пул мешавад. Мария Михайлова, мудир-омили анҷумани миллии пардохтҳо дар Русия ки ширкатҳои интиқоли пул узви он ҳастанд, рӯзи 20 август дар суҳбат ба радиои Озодӣ чунин гуфт. акнун Бонки миллии чунин шарти нав гузошт ки ҳама талабҳои қаблиро зери суол мегузорад. Он ҳама сармоягузориҳое ки ширкатҳо анҷом доданд зери суол рафтанд ва акнун гарон шудани нархи хизматрасониро бояд интизор буд. ширкатҳои интиқоли пул акнун ба муштариён кафолат дода наметавонанд ки пули онҳо сари вақт ва дар ҳаҷми муайяншуда пардохт мешавад. дар ин сурат оё муштариён бо чунин системаҳо пул мефиристанд ва ё роҳи дигареро ҳам пеш мегиранд маълум нест. Темами денежных переводов или будут передавать деньги каким-то иным способом, это вопрос открытый. Абдулло, мо солҳои 90-ро хеле хуб дар ёд дорем ки набудани чунин як хадамот мардумро маҷбур мекард барои фиристодани пул аз роҳҳои гуногун кор бигиранд. оё ҳамин вазъият такрор намешавад? ҳоло пешбинӣ кардан душвор аст шаҳло, аммо ҳамсӯҳбатони мо ки аз вазъи ин бозор огоҳанд мегӯянд вақте ҳама гуна интиқоли пул аз як маркази Бонки миллии мегузарад хавф зиёд мешавад ва дар сурати аз кор мондани ин марказ интиқоли пул ба тамоми кишвар номумкин мегардад. аз сӯи дигар эҳтимоли ба вуҷуд омадани таъхир дар интиқоли пул ба вуҷуд меояд ва ҳамтавре ҳамсӯҳбатони мо мегӯянд нархи ирсоли пул меафзояд. дар ин сурат эҳтимол бисёре аз муҳоҷирон боз ҳам ба усулҳои кӯҳна рӯ оранд, яъне тавассути дӯстонашон ба хонавода пул фиристанд ва ё дар ҷайби худ биёранд. зимнан ин талаби нахустини Бонки миллии аз ширкатҳои интиқоли пул нест. моҳи апрели соли гузашта Бонки миллии Тоҷикистон аз ширкатҳои интиқоли пул талаб кард ки дар бонкҳои Тоҷикистон ҳисоб боз кунанд ва пул гузоранд ва танҳо аз ҳамин ҳисоб пулҳои интиқолӣ ба муштариён пардохта мешаванд. Тоҷикистон яке аз кишварҳое ба ҳисоб меравад ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. соли гузашта муҳоҷирон тавассути системаҳои интиқоли пул танҳо аз Русия ба Тоҷикистон $2.5 миллиард ва дар 3 моҳи соли равон $462 миллион пул фиристоданд. Ташаккур Абдулло барои суҳбат ва умедворем таъбири мардумӣ гур сӯзаду дег ҷӯшад пеш намеояд.